салому алейкум. Шервони Толибов ҳастам, ҳунарманди театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воидов. сабаби интихоби ин касб дар он буд ки мо аз хурдӣ дар хона дар вақте ки соли навӣ мешуд дар назди падар шеру суруд мехондем, ки филмҳои хориҷиро медидем, филмҳои тоҷикиро медидем, кӯшиш мекардем ки ба он қаҳрамонони филм монанд бошем, ба мисли филми Бригада, Саша Белли, аминун монандӣ доштем. Баъд вақте ки ба истироҳатгоҳи Чайка рафтам, истироҳатгоҳи кӯдакона як 15 рӯза даҳам гирид, дар он ҷо дар дохили театри давлатии ҷавонон театри кӯдаконаи рангинкамони устод Бердӣ Минбоев буд. Онҳо ба истироҳатгоҳи мо омаданд, дар он ҷо намоишномаи худро нишон доданд, намоишнома ба номи Эътироз. Ва баъд аз намоишнома устод Бердӣ Минбоев баромада эълон карданд ки кадоме ки хоҳиши дар ин театр кор кардан доранд, метавонанд бо рақамҳои 233 34 38 занг зада ба назди мо биёяд, бо мо ҳамкорӣ кунанд. Баъд аз чанқа ман ба ин театр рафтам ва дар он ҷо фаъолияти худро ва ин касбро ёд гирифтам, фаъолият кардам. Рости гап, ҳама қувватамро дар ҳамин касб сарфа карда истодаам ва ҳама фикру хаёлам дар ҳамин касб аст. Лек агар аз касб берун гӯем, дар вақтҳои холигӣ ман пухтупазро нағз мебинам. Ин яке аз хобби гуфтани гапҳоям аст ва футболро нағз мебинам. Агар касбҳои бо устогӣ гӯем, кам кам устогиам мекунам. Дар чандин киноҳо бозӣ кардам, сериалҳоам. Охирин сериале ки ман бозӣ кардам, ин сериали дар YouTube сиёмка кардагиам, дар канали Пешрафт ба фикрам нишон доданд. Ин сериал бо номи Санги ба гӯри Лайлӣ бо ҳамроҳии ҳунармандони шинохтаи Тоҷикистон, яке аз онҳо Моҳпайкар Ёрова нақш офарида буданд. Дар киноҳои туркӣ, киноҳое ки хориҷӣ буданд дар Тоҷикистон мо дубляжам мекардем. Масалан дар Ҳикмати зиндагиву Ҳомиён ҳамин ҷо овозҳои мо ҳам буд, аз хурдӣ овоз медодем. Дар киноҳо дар Русия ҳам бозӣ кардам. Дар Русия дар рекламаи Мегафон ҳам бозӣ кардем. Якчанд рекламаҳо сиёмка кардагием. Бисёр сиёмкаҳо ҳаст, лекин як хеле аз онҳо ҳоло ба мардум нишон надодаам, аз рӯи он ки кор болои ин киноҳо рафта истодааст. Ҳамин саволҳо ба ман он қадар маъқуланд, лек майлаш. Монолог аз намоишномаи Олами вуҳуш будам нигаҳбони шер, шукри худо будам сер. Бо меҳру бекин будам, бо шумо қарин будам. Агар кардам хиёнат, ҳолам бодо аз ин бад. Тезгӯяк ба тоҷикӣ ё ба русӣ? Чалпак чалабу чалабала булак чала чалпак. Намилима налима лини валавели миняли налима вумни налиня аливини миняли вумила малили ифтума налима намалили меня. Ёки сабирала Маргарита Маргарита нагари растирала Маргарита Маргаритки вадвари. Ҳозир ба фикрам барои шумо дар сар як ду савол меояд ки ин бача кия худашро шинос карда истодааст. Шиносоии ман бо шумо дар он асос аст ки соли 2025 дар ин канал бисёр пешравиҳо мешавад ва мо бо ҳамроҳи Шоҳ Мансур бисёр нақшаҳои калон дорем. Мехоҳем ки ҳамаи шумо ҳамроҳи мо бошед ва дар оянда нақшаҳои моро бинед. Мо бисёр нақшаҳои калон дорем ки то охири соли 2025 ин нақшаҳои мо мехоҳем ба як сатҳи баланд равад, то филми яксоатам сабт кунем. Ман Саидов Шоҳ Мансур соли 1994 таваллуд шудам, 24 декабр, ва
ман блогер, актёр, хореограф, режиссёр, боксёр, шахтёр, миллионер, ҳамаи чӣ короче. Беғарзаи блогерӣ ҳунари актёрӣ дорум, ҳунари рақс ва ҳунаре ки бо кам-кам вақтҳои холигӣ ягон чизи корона, парона ягон чизо соз мекунам, бо режиссурия мекунам. Аз хурдӣ ҳам дар театр будам, лекин бо мехостам ки ягон ҳунари дига айхид кунам. Барои ҳамин ба ансамбли бачагонаи рақси Лола рафтам. Дар оҷа ҳунари рақсам каме айхид кардам. Дар оянда нақшаҳо хеле зиёд мехоҳам ки хидма ҳунарма дар любой сфера бисанҷам. Яъне ки дар кино, дар блогерӣ, дар видеограф, дар ютуб, дар ҳамин барномаҳое ки дар ютуб ҳаст, дар ҳамаи сфера хидма бисанҷам. Дар бораи худам каме маълумот метавонӣ. Айни ҳол ман дар театри опера балет кор мекунам ҳамчун ҳунарманди артисти балет. Ва ман Саидов Шомансур, ҳама мара ранги блогери Очаи Манижа, Очаи Сурайё, Очаи Адиба, Холаи Қизбон, Холаи Офатбегӣ мамихали чалпак чалабу чалабу лаб чала чалпак.